салом алейкум бародарони азиз, хуш омадед ба шабакаи специалисти ҷк. Бо шумо ҳастам Муслуҳ хушбахт. Бародарони азиз, бинед ки мо яъне аксҳои патологҳоро дар саршавии видео мондем ва дар ин ҷо видеоро ҳам ҳаст, охирша тамошо кунед. Ман боварӣ надорам дар ҳамаи шумо маъқул мешавад ва каседа ки маъқул мешавад лайкам монед. Бародарони азиз, яъне комментарияда нависед агар ки рақамҳоям бардар дар кортон боша, ба рақамҳошам метиём, метавонед ки мисол дар хонаотон агар дар насибтон боша, хонаотонро мера ремонт мекунад ба таби дили худтон. ва бародарони азиз, бинед ки бародармон бениҳоят меҳнат кардааст, яъне дар катеҷ ин усто беҳтарин усто аст, яъне устои хуб аст ва бисёр катеҷҳо ки мегирад дар ҳар ҷо кор мекунад, ҳалолкор аст, яъне меҳнат мекунад ва ина бинед ки якуми дуюм этажа ремонт кардааст бародар. Бинед ина мо видеошам уже мондем, тамошо кунед. Ман боварӣ дорам ки дар ҳамаи шумо маъқул мешавад патологҳои задагии бародар. ва бародар Али номдор аст, Али ном дора бародар ва инаи калидор аст. Медонем анам патологи ки мо дар чанд хона зада будем, яъне сиёсафед карда будем, зури баъд омада буд. И бародармон гуфтааст, яъне дар калидор задааст, дар калидор. бинед ки бо дигаргунаш карда чӣ хизр омадааст. ва иҷаш кухони аст бародарони азиз, такиш рамрни кафел аст ва мозаика задаги аст, яъне фартукуш патологушка обични беҳтарини баъд. ва ина ҳам патолог ки ман гуфтезам ба шумо, ина ҳам патолог бародарони азиз. бинед ки ремонт, яъне косметика кардаги нест, ин чӣ хел ба зидди баъд омадааст. ва ин хонаҳое ки дуроз ҳастанд зури баъд медиҳад. инҷа катеҷ аст бародарони азиз ва иҷашам бошад, яъне фигурои ина ин фигурошам фигурои баъд нест, зури баъд аст, ози косметика надорад, зури баъд нест. ва дар ин ҷо мондааст фақат абои ламинат бародарони азиз. Уна бинед ки бародаро кор кардасиян абои ламинат ва мерем дуюм этаж. дуюм этажам ремонташ бад нест, яъне хуб аст. ва ина мебурем ба дуюм этаж бародарони азиз. ина калидори дуюм этаж, ина калидорша бинед чӣ хел аст. ва и бародарони азиз, сафед ки аст о қадар вид наметиҳад. ҳозир рангуборш беҳтарин меша. рангуборш ки кардӣ зури баъд меҷа бошад. спални аст, яъне патолог қатъи танаи девори якҷоя хамидагӣ аст. ва дар дохили спални бародарони азиз, яъне ванна, туалети ваннарам ҳаст. ва дар ин ҷо кафелошам бениҳоят кафелои хуб аст, яъне қимат аст барои кафела чиндан, яъне барои усто шудан бародарони азиз, саросима шудан дар кор нест. кафел ҳар намуд мешавад, яъне қимати арзон мешавад. бародармон ки профессионал аст, яъне сахт меҳнат кардагӣ аст. ҳада ки нашидӣ мешавӣ усто. баъд профессионал ки шидӣ метавонӣ ки ҳада кор кунӣ, тез кор кунӣ, уже дилет пур аст. вақте ки новичоки ҳада шида наметавонӣ, барое ки чанд ҷоро хато мекунӣ. ва ин ҳамин буд видеои охирони мо, яъне ба навор гирифтем бародарони